қиссаи ду дӯст, яке бой ва дигаре камбағал. дар як замоне ду дӯст буданд, яке доро ва дигаре камбағал. ҳар ду донишҷӯ буданд, дӯстони ҳақиқӣ буданд. писарбачаи бой ҳатто обро бе камбағал писар наменӯшид. рӯзе ба писари камбағал мегӯяд: дӯстам, ман ҳеҷ чизро аз ту боло надонистам, аммо ман як дӯстдоштае дорам, ки ҳанӯз ӯро ба ту нишон надодаам. агар хоҳӣ, биё равем шиносат кунам. онҳо бо ҳамдигар рафта духтарро мебинанд. ҷавонписари камбағал духтарро дидан замон ба ӯ ошиқ мешавад ва пинҳонӣ аз дӯсташ ба ӯ вомехӯрад. духтар ҳам ин писари камбағалро баробари диданаш ошиқ шуда будааст. дигар наметавонад ба дӯсташ чӣ хел фаҳмонад, ки ба дӯстдоштаи ӯ ошиқ шудааст. сухан дар дилаш монду ба беморие гирифтор мешавад. писарбачаи бой тамоми табибонро меорад, аммо давои дарди писарро ёфта наметавонад. рӯзе мешунавад, дар давлати дигар донишманди ботаҷрибае ҳаст. рафта онро меорад. он донишманд мегӯяд: сире дар дил дораду ӯро он сир мекушад. писар мегӯяд: чӣ бояд кард? донишманд мегӯяд: ба ӯ шароб дода сирро фаҳмидан мумкин аст. писар дӯсти худро бо шароб маст мекунад ва мепурсад: дӯстам, ба ту чӣ шудааст? камбағал писар сири дар дилаш ниҳон бударо нақл мекунад. баъдан писари бой чунин мегӯяд: ман ҳеҷ чизро аз ту боло надонистам ва инро ҳам аз ту дариғ намедорам. писари бой бо аҳлу оилаашон маслиҳат карда тӯйро барпо мекунанд. писари бойро дӯсти камбағалаш ҳамроҳӣ мекард, яъне шоҳиди домод камбағал писар буд. дар вақти никоҳ кардан мулло аз домод мепурсад: шумо розӣ? писари бой мегӯяд: ман домод не, дӯстам домод аст. дар ин ҳолат ҳама ҳайрон мемонанд. хуллас духтарро ба писари камбағал медиҳанд. падари писари бой мегӯяд: ту маро дар пеши ҳама шармандаву шармсор кардӣ. аз баҳрат гузаштам. ба писари камбағал бошад, як корхонаи калон дар дигар давлат кушода медиҳаду мегӯяд: рав, туро ҳам дигар набинам. аз миён чанд сол мегузарад. писари бой камбағал мешавад ва ба ҷустуҷӯи дӯсташ ба роҳ мебарояд. бояд баҳрро бо киштӣ гузарад, аммо ба ин маблағ надошт. ба роҳбари киштӣ саргузашти худро нақл мекунад. киштибон бошад, дилаш сӯхта ӯро ба он тарафи баҳр мегузаронад. ҷавон пурсида пурсида хонаи дӯсташро меёбад. хона беҳтарин хона дар он шаҳр буд. дарро мекӯбад. дӯсташ дарро кушода ҷавонро бо чунин ҳол мебинаду дарро ба рӯяш мепӯшад. ҷавон аз алами бисьёр мегӯяд: ман барои дӯстиам ба ин рӯз расидаму кори инро бин. худро куштанӣ шуда ба лаби баҳр меравад. дар ин вақт кампире пайдо мешаваду мепурсад: писарам, дар ин ҷо чӣ кор мекунӣ?
инҷо чӣ қадар одамон ғарқ шуда дигар онҳоро наёфтанд. ҷавон ба пиразан мегӯяд: ман ҳам ҳамин мақсадро дорам. пиразан мепурсад: чаро? ҷавон саргузашташро ба пиразан ҳам нақл мекунад. пиразан дили писарро ёфта ба хонааш мебарад. хона фақирона буд. пиразан мегӯяд: ба ҷои писарам бошӣ, инҷо бо ман зиндагӣ мекунӣ. ҷавон розӣ мешавад. чанд вақте мегузараду пиразан ӯро ба ҳизумчинӣ ба ҷангал равона мекунад. дар роҳ ӯ бо 3 асп саворон вомехӯрад. онҳо ба ҷавон мегӯянд: бародар, ин аспҳои моро нигаҳ кун, ҳаққатро медиҳем. ҷавон розӣ мешавад ва он аспҳоро аз саҳар то бегоҳ нигоҳ мекунад, аммо онҳо бар намегарданд. пиразан интизор шуда ба ҷустуҷӯи ҷавон мебарояд. омада мебинад ки ӯ аспҳоро нигоҳ дорад. писар бо пиразан воқеаро нақл мекунад. он рӯз ҳам мегузараду аз онҳо хабаре нест. аспҳоро гирифта ба хона бармегарданд. мебинанд ки хурҷини аспҳо пур аз тиллост. ҷавон қалъаеро обод мекунад ки аз хонаи дӯсташ ҳам зебо. пиразан мегӯяд: ба ҳама чиз расидӣ, акнун бояд оилае барпо намоӣ. ҷавон ба гуфтаҳои пиразан розӣ мешаваду мегӯяд: лекин ман ба тӯям дӯстамро даъват мекунам. пиразан ҳам розӣ мешавад. тӯй барпо мешавад. ҳамаро даъват мекунанд. дӯсташ ҳам омада аз бари боло гузашта мешинад. домод баландгӯякро мегираду саргузашти талхи худро нақл мекунад ва мегӯяд: ҳамон дӯстам дар ин ҷо ҳаст. дӯстони дигараш бошанд, дар ҳайрат меафтанд ва мегӯянд: кист он дӯсти шумо? агар ҷуръат дошта бошад, худ омада сухан гӯяд. дӯсташ аз ҷой хеста ба назди баландгӯяк омада чунин мегӯяд: ман медонистам шумо чӣ ҳол доред. барои ҳамин сардори киштиро фаҳмонидам, ки ба наздат ҳамин хел ҷавон омад, гирифта биёр гуфтам. вақте ки дарро кушодам, туро бо он сару аҳволи камбағалӣ дидам. фикри рӯзҳои гузаштаро кардам. худ ба худ гуфтам: агар туро дарорам, занам дилаш сӯхта ба ту ошиқ нашавад. барои ҳамин дарро ба рӯят пошидам. он пиразане ки дар лаби баҳр туро аз марг наҷот доду ба хонааш овард, модари ман аст. он 3 аспдорҳое ки аспҳоро ба ту монда дигар барнагаштанд, бародарони ман буданд. ва охирин ин ки духтаре ки имрӯз ту ба занӣ гирифта истодаӣ, хоҳари ман аст. аз шунидани ин суханҳо ҳама афсӯс хӯрданд ва аз ин дӯсташон бахшиш пурсида, дӯстиро мисли пештара давом доданд.